ассалому алайкум бародарон бинандагони канали Оянда. Инак боз шуморо бо фарорасии як рӯзи муборак, як рӯзи саид, рӯзи ҷумъа ва инчунин шуморо боз табрик мекунам бо омади моҳи раҳмат, моҳи пок шудан аз гуноҳҳо ва раҳоӣ ёфтан аз оташи сӯзони ҷаҳаннам, яъне моҳи мубораки бузурги шарифи рамазон. аллакай ҷумъаи дигар дар ин моҳи муборак рост меояд ва ин моҳро бароятон табрик гуфта аз даргоҳи худованд дар корҳоятон бурдборӣ, саломативу бардамӣ, сабру таҳаммул, файзу баракатро дар хонадонатон орзумандам. ин видеоро бародарон то охир тамошо кунед. чӣ миқдоре ки тавонед ба ёру дӯстонатон низ фиристед. ман барои фоидаи худам, барои фоидаи пулию молии худам намегӯям ва ман аз ютуб фоидае намебинам ва то ин дам ҳам намедидам. фоидаи ман ҳамин аст, ки як нафар аз ин видео як чизе ба худ баҳра мегирад, як чизеро мефаҳмад, боиси аз ягон гуноҳ даст кашиданаш мешавад, ё ин ки боиси пешбурди зиндагиаш мешавад. ва фоидаи ман ҳамин аст ва ман аз ин бениҳоят хурсанд мешавам. худо кунад ки ин моҳи муборакро, ин моҳи бузургро самаранок истифода барем дар ибодати худо, даст ба корҳои хайр, ободкорӣ, ба кӯмак намудани якдигар ин моҳро сипарӣ кунем. афзалияти ин моҳро аз дигар моҳҳо аллакай бисёр шунидагӣ ҳастед ва медонед. ва яке аз беҳтарин корҳое ки дар ҳаққи миллат, халқияти ҷомеа шумо карда метавонед, чӣ миқдоре ки тавонед мардумро кӯмак кунед, ба мардум дасти ёрӣ дароз кунед. беҳуда нагуфтаанд гар дасти фитодаи бигирӣ мардӣ. чӣ миқдор, чӣ андоза, бо чӣ роҳ усулҳо ки тавонед ба қадри имкон ҳарчи зиёдтар дар беҳбудии зиндагии мардум бошед, дар дастгирии мардум бошед, талош кунед барои кӯмак намудани бародарони худ, наздикону пайвандони худ, бо чӣ усуле ки набошад, хоҳ ҷисмонӣ, хоҳ молӣ, хоҳ фикронӣ, хоҳ бо ягон роҳи дигар. яке аз беҳтарин кӯмаке ки шумо метавонед барои ҷомеа, барои халқият, барои миллат, ин омӯзонидан аст, омӯзиш додан аст, омӯзиши касб, ҳунар, дониш, илм. яке аз беҳтарин корҳост ва ман фикр мекунам ки нафароне ки дар ин роҳ ҳастанд ҳатман бояд дастгирӣ карда шаванд. соҳаи маориф ҳатман бояд яке аз соҳаҳои пешрафта ва соҳаи аввалиндараҷа бошад. кам нестанд. бисёр аз нафаронеро мебинем имрӯз ки мактабҳо месозанд, боғчаҳо месозанд, ба мардум кӯмак мекунанд. айни замон бовар кунед, мардуми мо бисёр ҳам ба омӯзиш, ба омӯхтан эҳтиёҷ доранд. ман ба он ақидае ки падару бобоёни мо доштанд, меҳнат шараф аст, санг заданӣ нестам. аммо ин аллакай шиори кӯҳна шудааст, шиори даврони иттифоқи советӣ аст.
дар замони имрӯза рост намеояд. Дар он вақт ба сохти давладории он вақта мувофиқ буд, аммо дар замони ҳозира рост намеояд ва дида истодаем ки мардуми мо чӣ ҳол доранд айни замон. Хуб омӯзонед, ин аллакай дар Қуръон ҳанӯз омада буд ва дини ислом ҳам дини таълим аст, дини бошуурон аст. ҳатман омӯзонед мардумро, ёд диҳед, як чизеро ки медонед ба дигарон фаҳмонед ҳатман. Зеро омӯхтани илм агар суннат бошад, омӯзониданаш фарз аст. Ва барои илме ки омӯхтаед, ҳунаре ки омӯхтаед, фардо рӯзи қиёмат пурсида мешавед ки онро дар чӣ роҳ истифода бурдед. оё паҳн кардед, омӯзонидед як кори хубро, як кори хайрро ки омӯхтед. Падарону модарони азиз, имрӯз дида истодаем ки мардуми муҳоҷир, мардуми тоҷик дар шаҳрҳои бегона чӣ ҳол доранд. ҳатто ба нафароне рӯбарӯ мешавед ки барои аз пушти надонистани як забон ба садҳо мушкилиҳо дучор мешаванд, дучори садҳо мушкилотҳо мегарданд ва барои ин ҳафтаҳои дароз кор мекунанд, барои бартараф намудани, аз сабабе ки намедонанд забонро, барои бартараф намудани чунин мушкилотҳо ҳафтаҳои дароз меҳнат мекунанд, заҳмат мекашанд, то ки чунин намуди мушкилиҳоро бартараф кунанд. ба ҷояшон дигар кас кор кунад, корашонро буд кунад, корашонро иҷро кунад. ҳаминро дида падарону модарони волидони азиз, фарзандони худро ҳатман таълим диҳед, ҳатман омӯзонед. бигзор шумо ки имрӯз азоб кашида истодаед, пагоҳ фарзандони шумо ба монанди шумо азоб накашанд. меҳнат дар дуюм дараҷа бояд истад. аввал бояд омӯхтани илму дониш, ҳунар, касб дар дараҷаи аввал бошад. ҳадди аққал баробар бо меҳнат истад. ҳадди аққал як шиори нолозима, як шиоре ки гӯем моро ба рӯзи бад мебарад, боз ҳам ба поёнтар мебарад, дар байни мардум ҳаст ки хондагиҳо чӣ шуданд. ман мегӯям шарт нест ки хонда, барои хондан, барои соҳиби як вазифа шудан бояд хонӣ, барои пулдор шудан бояд хонӣ. нафароне ҳастанд ки дониш надоранд, аммо соҳиби сарват ҳастанд. дониш на танҳо барои сарватманд шудан, албатта кӯмак мекунад барои сарватманд шудан, барои соҳиби вазифа шудан, аммо ба ғайр аз ин боз одами донишманд медонад ки чӣ гуна дар зиндагӣ ба кадом тараф равад. сиёҳро аз сафед фарқ карданро, сиёҳро аз сафед ҳадди аққал фарқ мекунад, роҳи дурустро интихоб мекунад, ки мо имрӯз дида истодаем ки бисёриҳо инро дарк намекунанд, ҳатто фарқ намекунанд. ислом дини, чӣ хеле ки гуфтем, дини бошуурон аст. як бор истода фикр кунед. баъдан имрӯз ба интернет ворид мегарданд мардум, як тарафро тамошо мекунанд, ба ҳамон тараф мераванд. аз забони чандин нафарҳо ҳам шунидам ки агар ки мисол дар ду паҳлӯ баҳс барангезад, ва аз як нафар ҳам шунидам ки дар ҷои баҳс рафта истода бошад, ба монанди ин ҳангоме мегӯяд ин тарафро гӯш мекунӣ, мегӯӣ ӯ дуруст аст, ҳангоме ки дигар тарафро гӯш мекунӣ, мегӯӣ ӯ дуруст аст. аммо шумо омӯзед бошуурона амал кардан,
фаҳмидан, дарк кардан. яъне бо диққат гӯш кунед, тарафҳоро баъдан омӯзед, коркард намудани ахборотро қабул ки кардед, коркард кунед, анализ кунед, ташхис кунед ахбороти шунидаро, ахбороти ба даст омадаро. баъдан хулосаи аниқ бароред. фикр накарда ба ҳар тараф наравед. хуб ман медонам ки ин ҳам аз сабаби кам будани дониши мардуми мост ки ба ин тараф мебаранд, ба он тараф мебаранд. як тарафро ки гӯш кард, ба як тараф ки гӯш андохт, ба ҳамон тараф меравад ва тарафи дигар ки суханро оғоз кард, боз ба ин тараф мегузарад. дар як ҷо истода бояд ахборотро дарк намуд, фаҳмид, ташхис намуд бо чанд усулу роҳҳо. баъдан хулосаи аниқ баровард. ҳеҷ гоҳ оиди ягон ҳодиса, оиди ягон шахс зуд хулосабарорӣ накунед. саросемагӣ кори шайтон аст. ва аз ҳамин сабаб ҳам ман мехоҳам ки зиёдтар мардуме ки дар ин соҳаи, яъне гуфтам ки дар соҳаи пешбурди илм омӯзонидану касб омӯзонидану дониш омӯзонидану умуман ки омӯзонидану беҳтар гардонидани зиндагии мардум, нафароне ки кор мекунанд ҳатман бояд дастгирӣ ёбанд. чунки ҳангоме ки мо мардумро, миллатро, халқро омӯзонидем, ҷомеа пеш меравад. нишондодҳои мусбии ҷомеа хело ба боло меравад ва ин боиси пешравии ҷомеа албатта ки мегардад. нафароне ҳастанд ки имрӯз фикр мекунанд сару либоси зебо пӯшидан, манди мардуми аврупо гаштан, онҳоро тақлид намудан. на бародарону хоҳарону апаҳои азиз, муваффақият ин нест. барои шер шудан ба мо либоси шер лозим нест, ё ин ки пӯстини шер лозим нест. шуҷоату далерии шер лозим аст. яъне аз мардуми аврупо танҳо ба мо, хеле ки гуфта будам, боз як бори дигар мегӯям, аз мардуми аврупо ба мо танҳо илму донишашон лозим асту бас, дигар чизе лозим нест. мо мусалмонем ки инро бояд ҳеҷ гоҳ фаромӯш накунем. то наворҳои оянда дар паноҳи худованди меҳрубон. хайр.